ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинони муҳтарам, обуначиҳои канали Саудо ТВ. Имрӯз 17 марти 2026 сол мо дар шаҳри Душанбе, яъне ки видеонавор аз Душанбе ай, бо диққат хушрӯ тавоққӣ тамошо кунед. Ҳарчанд ки Саудо ТВ омада навор кардагӣ набоша ҳам, соҳибмулк то ҳадди имкон видеонавор карда роӣ кард. Дӯстон, бо диққат хушрӯ тамошо кунед бачаи азиз. ма пешакӣ мегӯям бачаҳо, 17 марти 2026 сол шумо дар канали Саудо ТВ қарор доред навори хонаи Душанбе. Тарафи дасти чап рақамҳои соҳибхона то охири видео монда мешавад рӯи экран. Дасти рост рақамҳои Саудо ТВ барои қабули реклама. Чизе ки дорем муроҷиат кунед. Омада ай пешам навор мекунем, хитонам метонед роӣ кунед. Чӣ молу чӣ маҳсулоти фурӯшӣ боша рекламагузорӣ мекунем бачаи азиз. Навора шурӯъ мекунем. Аввал дӯстон пешаи тамошои навор якта лайк монем ки амин иншоалло амин навори мо тоб рава, хона саудо шава. Дастгирии шумо пешравии кори мо. Як лайке ки мегузорем бачаҳо амин навора YouTube 10-15 нафарда тоб метавад. Иншоаллоҳ ки ба дастгирии шумо ам якамон хонаша саудо мекунад. Ҳай хонаам нархи зурай бачаҳо, уқа нархи бадам нестай. Сум дар кор арзонтар мон ки саудо шавад. Хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Пахтакор, 8 сотиқ замин, 4 дар хона. Об светиш доимӣ дӯстон азиз, об свети доимӣ. Рақамҳои соҳибхонаро мегузорам. 4 хона ва 1 калидор. Пеши хона веранти алюминӣ мегӯям ку дӯстон, 15 метра. Тагаш полу подвал дӯстони азиз. Дорои ошхона, кухнӣ, аловхона плюс гараҷи мошин. Аз Гипрозем 3 километр дур дар маҳаллаи Пахтакор қарор дорем меган. Маршрути 45-56 мия ҳами территорияи хонаи мо. Боз ба наздикӣ дополнительни водопроводи нав мегзаронанд. Як гузарондесан уй мекунанд иншоалло. Мактабаш мега аз хона 500 метр дурай, ухари нестай. Масҷид ва аптекаш боша 300 метр дурай, ухари нестай. Хуб, пеши хона да зали варзишӣ, спортзал ҳаст ки дар пушти хона дӯстон ва мағоза низ ҳастай дӯстон. Садикаш дуртаракай, дута беморхона дора. Кати беруна ҳам дора. Мисол вақтои салқинида дар берун метонен чайкават кунен дӯстон. Ин масъалашам бо ба назар гирифтан дӯстон азиз. Масъалаи сохтмони хона 2011 сол бо хишти лоӣ бардоштагӣ сохта шудагӣ. Ҳуҷҷатош боша 100% ҳай, без камбудӣ, алишӣ, кредит вариант надорем. Дутонага башник барои об, яъне ки захира ба ҳар ҳол, яъне ки бо напори баланд ки мисол баня ва ҳуҷҷатхонара яъне ки овша бигирад. Хуб, дарахтои мевадиҳанда дӯстон, баня, ҳуҷҷатхона, ҳастаи кухнӣ дорад дӯстон азиз. яъне ки хона қонуну қоидааш қатӣ, яъне ки хона бо ҳашти бо чизу чорааш 70-80% бо чизу чорааш савдо мешавад. Далши навора дӯстон худтон тамошо кунед, нагзаронда понни чизе ки дар хона ҳастай бинен, баъдан мо нархша ҳам дар як ҷои навор муайян мекунем дӯстон азиз. Баъдан ки маъқул шидак бигиренаш. ба ҳаматон дӯстон тамошои буфароғат, чизе ки дорен барои реклама кардан дар WhatsApp-и Саудо ТВ муроҷиат кунед бачаҳо азиз. Ногуфта намонад дӯстон, ами омади иди Рамазоне дӯстон ба ҳаматон муборак шава. Оиди масъала иншоалло хайна табрикотам кардем шумора. Ҳаракат кунед ки хонара ай даст натен дӯстон. Беҳад хонаи зурай. И территория и хеле нархо фикр мекунем ки ред ка мешава. Ами якта лайк гонед, ами навори мо тоб рава дӯстон. Далши обши 12 минут видео ҳай. Хонаҳора хушрӯ тамошо кунед бачаҳо. Пропускат накунед, баъд нархша ҳам эълон мекунем бачаҳо азиз.
дӯстони азиз, мардум тамошобинои муҳтарами Саудо ТВ, хушо баҳори ҳаматон навора тамошо карден, хатон шоҳид шиден хона кадом ҳолат чӣ хел састаянда қарор дорад. Дӯстони азиз, хулосаи гап дӯстон, мо нархе эълон мекунем, баъдан фикротона комментария кунед. Дӯстон, нархи хона ба 8 сотиқ замин 4 дар хона 1,500,000 сомонияй. дидем ки шароитҳои беҳтарини зиндагӣ дора. ҳай соҳиб мулкам иншоалло ки хела меҳнат кардан, хела расход кардан. хатон шоҳидем ки дар ин даври замони ҳозир стройкакуниам қиинай, яъне ки як сотиқ участка хариам қиинай. дӯстони азиз, ки темболи 8 сотиқай 4 хонаҳай ҳама шароитҳои беҳтарин қатӣ 1,500,000 сомон иншоалло ки муомила дора. рақамҳои соҳибхонада дӯстон занг бизанед. як савол дӯстон, аз куҷо хона навор кунем? шумо фақат комментария кунед, тамошобинои мо дошта боша. агар роҳӣ мекунам бачаҳои азиз, аз куҷо хона навор кунем. баъдан дӯстон, ҳамин хона ба ҳамин 1,500,000 сомон арзанда ҳаст ё ин ки нестай? хоҳишмандем фикрҳои худтона комментария кунед. мо комментҳои шуморо жда дорем. ба ҳар ҳол хай ҳаст баъзе бародарое ки мисол рафти тамошои навор лайк мемонанд, падилиса мекунанд. бо баъзеҳо ҳаст ки фикрҳошона коммент мекунанд, баъзе ҳаст ки мисол бо ҳақорат ҳам мекунанд. хай дигар чӣ гуфта наметавонам бачаҳо оиди масъала. хулоса дӯстон, оиди хона далши хатон занг зад масак 1,500,000 сомонӣ.